3 июл дар Тоҷикистон рӯзи таъсиси мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ мебошад. Ба ин муносибат дар ҷумҳурӣ бо иштироки намояндагони ин мақомот ҳамоишу мулоқот ва чорабиниҳои дигари маърифатию иттилоотӣ баргузор карда мешавад. Бозрасии давлатии автомобилӣ Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ин мақомоти ягонаест, ки идоракунии давлатиро дар соҳаи бехатарии ҳаракат дар роҳҳо амалӣ мегардонад. Риояи қонунияту таъмири тартибот дар роҳҳои нақлиётгарди ҷумҳурӣ аз бисёр ҷиҳат ба фаъолияти кормандони соҳаи мазкур алоқаманд аст. Мусаллам аст, ки сол то сол бо назардошти рушди ҷамъият, афзун гаштани аҳолӣ ва зиёдшавии шумораи воситаҳои нақлиёт, талабот ба таъмини бехатарии ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо ва ташкили назорат аз ҳолати техникӣ ва истифодаи дурусти онҳо низ меафзояд. Кормандони бозрасӣ пайваста аз пайи иҷрои вазифаи пурмасъули худ буда шабонарӯз хизмат мебаранд, то теъдоди қоидавайронкунӣ байни иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ кам гардад.